салом дӯстони азизам, умедворам ки шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. ҳозир мо дӯстонам аз Fix Price омадаем. Ман рафтагӣ будем, сёмка накардам. Амин мо ба мошин рафта омадем тестак, барое ки унқадар вақтам нашуд. Хостем ки ҳамихел посуда харидорӣ кунем, унқадар посуда надорем. Ягом марака мекунем, например ба наздики писарҷони ман 1 сола мешавад, дади рожденаш муқадар посуда надорем. муқадар чизо агар ки тайёр кунам кам аз посудаомон дастархонда намешавад. барои ҳамин иқа посуда харид карда омадем. бо ки ягон меҳмонам омад, дастархон ки накриват мекунӣ, посудао ҳар намуд, барои ҳамин намефорад он хали посуда ҳар намуда. мехостам ки ҳамин фақат 1 намуд посуда гирам. да Fix Price ҳамихел посудаҳои нағз буд дӯстонам, овардагӣ буданд, ҳамаи шумо дидед. ҳамихел сафеде ки ҷош ҳамихел золотисти рахо дорад. аз ҳамин харида омадем. ҳозир ҳамаша барои шумо нишон метиҳам дӯстони азизам. бо ма бошед ва бубинед. ана духтаро посудаҳои харидагии мо чӣ хеле мебинед, ҳамаш яхел, ҳамаш сафед, ҳамаи ноя мо ай Fix Price харидем духтаро. ҳамаша ҳар размер гирифтам. ҳамхели майда калон, ҳамихел размеро. Яктаи дигар ҳамихели барои ягон намуд салат тайёр кардан, барои ягон пирожник ҳамихел чизо мондан, ё ки барои мева гирифтан. ҳамихели тарелкаи калони 4 кунҷа. бинед чӣ хел хушрӯ аст. ина мо харидем рости 199 рубл бошад ё ки 77 рубл. оха нархаш да ёдам нест. баъд харидем ана ин размер тарелка, як донаш 77 рубл. ин харидам 4та, барое ки инқадар ин калонтаракай, барои ҳамин ин 4та гирифтам. бо гирифтам ин намуд размераш, тарелка 99 рубл. ин ҳамихел барои ош гирифтам. михел тарелкаи калон аст, тарелкаи ошгирӣ гирифтам. да инҷа бо гирифтем ин тарелка гирифтем 4та, нархаш 99 рубл. бо гирифтем ин косао 55 рубл будан ё ки 50 рубл. ин 6та гирифтем косаи, средниша гирифтем буд. аз ин бо калони бад айвай нагирифтам, ҳамин среднияш бас буд. бо аз ҳама майда чако, тарелка чако гирифтем, ино 55 рубли, ё ки иноям 50 рубл. ҳамихел нархо будан. инҷа да чӣ хеле медонам Fix Price ҳама нархошон 55, 99, 77 ҳамихел нархо. намин ай ҳама майдаи тарелка наминаш буд духтаро. бо гирифтем ин размераш, ин дуюм размераш, баъд ин майда, ин размер аст 55 рубл. айно 6таи гирифтам. ҳама тарелкае ки барои ҳамин дастархон дар корӣ аст. ҳамихел майда чако ягон чангири 2 дона ҳамихел чиз мемонӣ, например самбуса мемонӣ 2та, ина нушта мегири ягон пирожни, ягон кексак, ҳамихел чизо. ҳамин майдако 6та гирифтам, ин бошад 4та гирифтам. бо гирифтам ана ин хади бакало барои суп хӯрдан, кола хӯрдан, барои компот. бинед чӣ хел хушрӯ аст ин бакало духтаро, хел махқул шуд барои дастархон ва наздики ҳамихел дирежани микаёҷунда. барои ҳамин мо хел чизо харидем, посудаҳо. ҳозир духтаро боз як чиз дигар нишон метиҳам. дар Fix Price агар дида бошад ё ки не, ман якум бор дидам ва фикрам ки ин новогодни аст, овардагиянд барои Нови год. намихел тортница харидем. набинед барои торт гирифтан. ҳозир мекушоям, нишон метиҳам. 28 сантиметр аст тарелкаш. михел бо поёнашда даста дорад, барое ки меистад. ина барои торт гирифтан, пирог, ягон намуд михел кексако мегирӣ, мемонӣ михел барои дастархон бениҳоят хушрӯ аст. бинед барои торт аҷоибот аст. ҳозир ман нишон метиҳам. ина 199 рубл харидем, махқул шуд, гирифтам. дабораш пирог михел чизо мемонам. ҳозир акун мекушоям, мебинем ки чӣ хеле бошад. ина духтаро ҳамин тортница ҳамихел худаш меистад. бинед чӣ хел хушрӯ аст. ҳамихел 28 сантиметр будааст. хел даже тортам да болош кремам кунин, то додавай мекунин, то мехӯрад. ба ман махқул шуд, ман харидам. ҳамин посудаҳое имрӯз мо харида омадем духтаро. агар ки ба шумо махқул шуда бошад, нархоша дидед, гуфтам метавонед рафта харидорӣ кунед. бо иноя ҳар Fix Price намеёвид. ҳамихел қин аст ки мо Fix Price худамона дидагӣ будем, Fix Price худамонда набуд.
меёранд дарав, одамо мехаранд, тамом мешавад. Ана фикс прайс якта нав кушодагӣ буданд дар он хонае ки мо бештара зиндагӣ мекунем. мо ҳамҷода кор доштем, барои вай картаи мир гирифтанӣ рафтем. ҳозир дигар ҳамин пулое ки кӯдак да мегузарад, ҳамин ҳар моҳа ки пул мегузарад барои кӯдак, барои мо картаи мир дар кор буд. Мо рафтем ва я гирифтем, тайёр шудагӣ буд. Через приложение ҳамаша туғрӣ кардем, равон кардем, тайёр шуд. 2-3 рӯз баъд ана ин рӯз рафта гирифтем, ҳамун задном, ҳамун фикс прайс омада, ҳамин чизое харидем. ана михал дӯстони азизам, дӯстони азизам, ҳозир ман бо ҳамроҳи шумо мехоҳам ки як намуди салат бо номи мандаринка тайёр кунем. агар ки ба шумо ҳам маъқул шавад, метавонед ки шумоям тайёр кунед. барои салати мо дар кор аз худи сабзӣ, гӯшти мурғ, тухм ва сир, майонез, камтар намак, красный перец, чёрный перец. агар ки дошта бошед хоҳед меандозед, нахоҳед ҳечӣ намекунад. ҳозир акнун иноя мо бояд аввал тиёрка гузаронем. сабзи, сир ва тухмро, гӯштро бошад майда мекунем, майдаи хушро мекунем. бо ман бошед дӯстонам ва бубинед. духтаро михал ҳама чизои майда мекунем, тиёрка мегузаронем. на гӯшти мурғ майда мекунем, дигарошо тиёрка мегузаронем. инҷа да сабзи, тухм, сир ва гӯшти мурғ. ҳозир акнун шурӯъ мекунем. духтаро аввал мо да коса гӯшти мурғро хел калон бошад майда мекунем ки вақти кулла карданда бад безеб мешад. тухмро ва сирро қатъи майонез якҷоя мекунем. духтаро воё ки якҷоя кардем, ана мехел шарикча мекунем. ҳозир ман ҳамиқашар шарикча кардам. кани бинам ки сабзи дар ҳамаш мерасад. баъд райши бувай мекунам, истифода мебарам. ҳамихел барои мо пакетча лозим аст. агар ки пишивои плёнка дошта бошем, айваям истифода барем, мешавад. ҳозир мегирем, пакетро михел мемонем. баъд мо ай сабзи мегирему болоя намида хел тунук мекунем. аним хел ки тунук кардем духтаро, баъд як чарикро мегирему, дар мобайн мемонем. баъд хел мегирем ай ҳама ҷои пакет дар ин мепечонем. духтаро якум мандарини мо тайёр шуд. дар тарелка мемонем. бо дарча ҳамин хел тайёр кардан мегирем.
духтаро, мандаринои моям тайёр шуданд. Бинен чӣ хел ба мандарин монанд. Амихел бо ман амихел чувакое ки дидаистен. Иноя аяму мандарин кандам. Да боло ино гузоштам. шумо метавонед ки аз ягон барг истифода баред барои орояшаш. Амихели думчаакҳои мандарин истифода баред. бинед чӣ хел хушро омаданд духтаро. шумо метавонед тайёр кунед. инам талеркае ки харидагӣ будам. амихел барои ва ё салато барои амихел чизо бинед чӣ хел хушро будааст. амихел дӯстони азизам, ман влоги имрӯзаро дар инҷо ба анҷом мерасонам. то влогҳои оянда иншалло ки кӯшиш мекунам ки боз чизои нав ба нав барои шумо нишон диҳам, то ки шумоям ёд гиред. хай дӯстони азизам.